ба татами рақами 2 даъват карда мешавад варзишгарон Ибрагимов Зубайдулло Динамит кунҷи сурх шлеми сурх ва Сатторов Абубакр аз толори варзиши Боимуродов кунҷи кабуд шлеми кабуд. Ибрагимов Зубайдулло Динамит кунҷи сурх ва Сатторов Абубакр аз толори варзиши Боимуродов кунҷи кабуд шлеми кабуд. Се хол сурх. Стоп. Се хол кабуд. Як хол кабуд. 2 хол сурх. Стоп. Се хол кабуд. 2 хол сурх. Стоп. ба татами рақами 2 тайёрӣ мебинад дар вазни 34 килограмм варзишгарон Раҷабов Ёқуб аз толори варзиши Динамит кунҷи сурх шлеми сурх ва Ҷураев Муҳаммадҷон аз толори варзиши тими Саидо кунҷи кабуд шлеми кабуд. Як хол сурх. тайёрӣ мебинад ба рақами татами 2 Раҷабов Ёқуб Динамит кунҷи сурх шлеми сурх ва Ҷураев Муҳаммадҷон аз толори варзиши тими Саидо кунҷи кабуд шлеми кабуд. Як хол сурх, як хол кабуд. Як хол кабуд. Пишине. Ҳар ду пишине дадани. Пиши. Стоп. баъд аз ин қуввозои тайёрӣ бинанд Салимзода Хушбахт Сипар, Азизов Зикрулло, Ҷалолиддин Балхӣ дар майдони рақами 1. Як хол сурх. Як хол кабуд. Стоп. ба сабаби баробар будани холҳои варзишгар 1 дақиқаи иловагӣ дода мешавад. Як хол кабуд.
рақами 2 стоп. Малин. Xo'p, дар татами рақами 2 хол сурх як пеш хол аз қабул. муҳлат ғолибият ба кунҷи варзишгари Кабуд Сатторов Абубакр дода шуд ва як қарзак барои ҳар ду варзишгарон. ба татами рақами 2 даъват карда мешавад варзишгарон Раҷабов Ёқуб аз толори варзиши Динамит кунҷи сурх шлеми сурх ва Ҷураи Муҳаммадҷон аз толори варзиши тими Саидо кунҷи Кабуд шлеми Кабуд. Марамад ҳар ду нафаро. Як хол стоп. дар ин қувозмоӣ ба ҳисоби 3-2 ғолибият ба варзишгар аз кунҷи Кабуд Носиров Муҳаммадӣ Шоҳаншоҳ дода мешавад.